ҳамроҳи дадатон қатӣ будан хуб аст ё ҳамроҳи очатон? Кадомиш қатӣ будан? Ҳардушон. Ҳардушон? рост аст ки шаҳриёр бо писараш яҳё дует мехонад? ҳамроҳи Шаҳриёр падартон ягон дует нахондед, намехонед? Якҷоя Мехонем ба наздик. оё яҳё бо кӣ мехоҳад бошад, Шаҳло ё Шаҳриёр? кадомша медонед? Дадама. яҳё суруди падарро махсус барои Шаҳриёр хондааст ё не? گناهم کی بود بگو مرا بعد تو در بدن бародароне ки резиш мӯй доранд, яъне ки риш, марҳамат бародарои азиз, ҳам афзоиш ёфтанда фоидаи хуб дора, тез афзоиш метиҳад ва ҳамчунин ёрдам мекунад ки маън шава рехтанаш. Бигем ки дар вақти ҳамхоба шудан тез худро аз даст медиҳанд ё ин ки мардонагӣ талаб мешавад. ин барои ҳамин хел шахсҳо аст. Бо хондани оятҳои Қуръони Карим тиёр шудагӣ, яъне ки дуо хондагӣ ҳастанд ин гиёҳҳо. Шахсое ки фарзанддор намешаванд, ин гиёҳро ба ҳамон хел шахсҳо тавсия метиҳем. Лёгкий, яъне ки бронхит, шахсое ки балғам доранд, бигем ки шишошон май бастанд, сулфа мекунанд, ин барои ҳамон хел шахсҳо тавсия дода мешавад. Шахсое ки фаромӯшхотиранд, яъне ки тез фаромӯш мекунанд, ба шумо памятро тавсия метиҳем. Барои шахсое ки асабошон хурданд, и комилан табииро дар об омехта карда менӯшед. Касоне ки ҷоду шудаанд ё ин ки ҷоду хӯрондагишонанд, антисер барои ҳамин хел шахсҳо. Audio Jungle. пеш аз ин гуфтаҳо мехоҳем илрас шавем ки агар шумо рекламае доред ва мехоҳед онро ҳама бубинанд ва рекламаи шумо махсус дар барномаи яҳё пешниҳод шавад, пас ба мо муроҷиат кунед. Рақамҳо барои ҳамкорӣ дар экран. албатта мо ба наздикӣ дар барнома ҳам Шаҳриёр ва ҳам Яҳьёро даъват намуда будем. дар бораи дует хондани падару писар албатта Шаҳриёр чизе нагуфт, вале дар барномае ки бо Яҳьё сабт намудем, ӯ гуфт ба наздикӣ бо падараш дует мехонад. албатта шояд Шаҳриёр барои он нагуфт ки мехоҳад ба тамошобинон сюрприз кунад. Яҳьёҷон, шумо киро дӯст медоред бисёртар? Аяма. Дадама. дар бораи он ки Яҳьё бо кӣ будан мехоҳад ҷавоб ҷолиб аст. ҳарчанд ӯ имрӯзҳо бо Шаҳло модараш ҳаст, аммо дар як ҳафта 2-3 рӯз бо Шаҳриёр низ будааст ва ба саволи мо чунин ҷавоб дод ки мехоҳам бо ҳардуи онҳо бошам. албатта ин варианти дуруст аст, зеро барои ҳар нафар ҳам падар ва ҳам модар азиз аст. ҳамроҳи дадатон қатӣ будан хуб аст ё ҳамроҳи очатон? Кадомиш қатӣ будан? Ҳардушон. ҳардушон? чанд нафар ба мо гуфта буданд ки аз Яҳьё пурсем ки суруди падарашро махсус барои Шаҳриёр хондааст, ҷавоб нагирифтем. аммо нафарони наздик ба Яҳьёҷон гуфтанд ки ин сурудро махсус нахондааст ва ин пешниҳоди мухлисон буд ва барои тамоми нафароне ки аз падар дур ҳастанд бахшида шудааст. ин буд чанд маълумоти ҷолиб ки бароятон гуфтем.